салом бинандагони азиз, дар охири ҳафтаи корӣ бароятон барор мехоҳам. Сархатти рӯйдодҳост манзуратон имрӯз 23 июл. ҳафтаи ҷорӣ консули Сафорати Тоҷикистон бо раҳбари Департаменти Консулии Вазорати корҳои хориҷии Русия мулоқот карда масъалаҳои ҳифзи ҳуқуқи муҳоҷирони тоҷик ва қонунигардонии буду боши онҳоро баррасӣ намудааст. Вазорати умури дохилии Русия ҷониби Тоҷикистонро огоҳ намудааст, ки то ба ҳол шумораи зиёди зодагони ин кишвар буду боши худро дар Русия қонунӣ накардаанд. Ин ниҳод ҳушдор додааст, агар муҳоҷирон ҳуҷҷатҳои худро то 30 сентябри имсол ба расмият надароранд, баъди ин сана аз ҳудуди Русия депорт мешаванд. мақомоти рус қаблан гуфта буданд, ки 247 000 тоҷикун ба таври ғайриқонунӣ дар он кишвар ҳастанд, вале Тоҷикистон ин рақамро ғайривоқеӣ хонда буд. бинандагони азиз, ман бо хабарҳои бештар аз ин 3 соат пас ба студия бармегардам. Ташаккур барои он ки ҳама рӯза моро ҳамроҳӣ мекунед. То дидори навбатӣ, худро эҳтиёт кунед.